ҳамада салом алейкум бародари азиз, хуш омадед ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза якчанд мошинои хуб дорем, мошинои беҳтаринан. Наворо боди қариб та охира тамошо кунем. Боварӣ дорам ҳар яке шумо дар мошино маъқул мешава. Дастгирии моро фаромӯш намекунем. Шахсоне ки якум бор дар канали Мошин Савдо меҳмонанд, ҳатман обуна шавед дӯстон. Ва шахсое ки мошини фурӯшӣ, хона, замин доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон дӯстон. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс бошад 1000 рубл, 148 сомонӣ тоҷикӣ. рафтем. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Якум мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra F, соли барориш 1992, дар кузофи хетчбек, рангаш боша серебристӣ, объём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега соҳибаш, ягон камбудӣ надора, фақат мешинӣ ҳай мекунӣ. Мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. Нархша боша гуфтестем 18000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешава 121000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. Харидори аниқ боша, мега савдо кардан мешава. марҳамат занг занед. дуюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 21099, соли барориш 2003, дар кузофи седан, рангаш боша серебристӣ, объём мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. моторша нав кардагия, мега соҳибаш, ягон камбудӣ надора, фавран фурӯхта мешава. Мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтесай 10000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешава 67000 рубл. алишам мешава гуфтай ба ягон 07 боша. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшӣ BMW 3 серия S, соли барориш 1991, дар кузофи седан, рангаш боша серебристӣ, объём мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега 6-7 мошинаи мошин ховай, техас мотор надора. дига мошин ҳамаш 100%, фавран фурӯхта мешава. мошин боша қарор дора дар шаҳри Хуҷанд. нархша боша гуфтестай 10000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешава 67000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ Opel Astra F, соли барориш 1997, дар кузофи универсал, рангаш боша кабуд, объём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. электропакет дора. моторш 1.6 простоя, ходовой тупай гуфтай, 4 баллони нав дора. беҳад тозаи мошин. варианти алишиншам ҳастай. документош тамом шудагем. ходовойша гуфтай нав кардагем. фавран фурӯхта мешава. кузофш гуфтаги задагӣ пусидагӣ надора. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. нархша боша гуфтеса 35000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 235000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. панҷум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2109, соли барориш 1996, дар кузофи хетчбек, рангаш боша сабз, объём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора. ҳуҷҷатош то 24 декабра ҳастай. 4 баллони дига нав дора. моторша нав кардагем гуфтай соҳибаш, фавран фурӯхта мешава. мошин боша қарор дора дар шаҳри Ваҳдат. нархша боша гуфтесай 12000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешава 80000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. лайка фаромӯш намекунем дӯстон ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ.
шашум мошини фурӯшӣ вазн 2115 соли барориш 2003 дар кузуфи седан рангаш боша серебристӣ объем мотор боша 1.7 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка передача механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора ягон камбудӣ надора фақат мешинӣ гуфта ҳай мекунӣ мошин боша қарор дора дар шаҳри кӯлоб нархша боша гуфтесай 20 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 134 000 рубл бар ҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ Hyundai Sonata соли барориш 2004 дар кузуфи седан рангаш боша сафед объем мотор боша D сӯзишворӣ боша бензин газ коробка передача механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ҳуҷҷатҳош тамом шудагӣ гази евро 4 задагӣ задни камера кондитсионер телевизор ҳамаш ҳастае алишам мешава ба Opel ё сечка савдо мекунем арзонам мекунем мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархша боша гуфтесай 26 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 174 000 рубл бар ҳама шахсони харидор рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz V201 соли барориш 1989 дар кузуфи седан объем мотор боша 1.8 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка передача механика мошин дар ҳолати хуб қарор дора мотори сечка гуфтаи задагӣ меша 1 сола ҳуҷҷат дора балоношам созай фавран фурӯхта мешава мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе нархша боша гуфтеса 20 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 134 000 рубл харидор яъне боша мега савдо карда мешава бар ҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. наҳум мошини фурӯшӣ вазн 2107 соли барориш 2006 дар кузуфи седан рангаш боша сабз объем мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензини холӣ коробка передача механика мошин назада кузуф тозаи 4 балони нав дора тонировкаш 1 сола ҳастай хадавои мотор коробка 100% проблема надора бензини холия фавран фурӯхта мешава мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе нархша боша гуфтесай 26 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 174 000 рубл бар ҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ вазн 2115 соли барориш 2005 дар кузуфи седан рангаш боша серебристӣ объем мотор боша 1.5 сӯзишворӣ боша бензини холӣ коробка передача механика мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега соҳибаш мотор кузуф коробка хадавои ҳамаш 100% мақсад мели чи расход дора гуфтаи харидори аниқ боша минусш мекунем мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе нархша боша гуфтеса 13500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 90 000 рубл бар ҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. 11 мошини фурӯшӣ Opel Astra F соли барориш 1992 дар кузуфи хетчбек рангаш боша сурх объем мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка передача механика мошин дар ҳолати хуб қарор дора маълумоти пурра нависондагӣ нестай мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе нархша боша гуфтесай 17 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 114 000 рубл бар ҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. 12 мошини фурӯшӣ вазн 2115 соли барориш 2011 дар кузуфи седан рангаш боша сиёҳ объем мотор боша 1.7 сӯзишворӣ боша бензини холӣ коробка передача механика мошин гуфта 4 балони нав дора бензини холия газадидагӣ нестай 3 тақати гуфта 120 мегарди д электропакет дора ҳуҷҷат надора пусидагӣ тамоман надора полни губкават кардагӣ фавран фурӯхта мешава мошин боша қарор дора дар шаҳри Ваҳдат нархша боша гуфтесай 19 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 127 000 рубл бар ҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. 13 мошини фурӯшӣ Lada Priora соли барориш 2013 дар кузуфи хетчбек рангаш боша сиёҳ
объем мотор боша 1.6, судешворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, задагӣ пусидагӣ надорад, хадавоиш 100% фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе, нархша боша гуфтеста 33 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 222 000 рубл савдо мешавад. фақат дар пеши мошин гуфта. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. ва дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. дӯсто, дастгирии моро фаромӯш намекунем. мо 2-3 рӯз пас эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.